ҷумаҷон махсумов дар маркази ташхисию табобати яъсуб ҳамчун асабшиноси кӯдакона фаъолият мебарад. Бахшида ба 8 солагии марказ имрӯз дар шӯъбаи амбулаторӣ муоинаи кӯдаконаи аз 1 моҳа то 18 сола ба таври ройгон бароҳ монда шуд. Ба гуфтаи ҷумаҷон махсумов то нисфи рӯзӣ зиёда аз 10 нафарро қабул намуда маслиҳатҳои муфид додааст. монанди фишорбарандии дохили косухони сарӣ, камхобӣ, беморие ки аз ҳолатҳои ихтилоҷӣ шикоят мекунанд, барои ҳамаҳо муоинаи ройгон эълон кардем. дигар рӯзҳои муқаррари нархи қабул ва машваратҳои мутахассисон дар шӯъбаи амбулаторӣ 30 сомонӣ муайян шудааст. кӯдаконе ки аз камхобӣ, гирияи зиёд, судоргӣ, азият мекашанд, метавонанд дар маркази ташхисию муолиҷавии яъсуб табобат гирифта бошанд. ин шӯъба дорои таҷҳизотҳои наву замонавӣ буда барои табобати кӯдакон пешбинӣ шудааст. ин аппарати электроэнсефалография ин моро нишон медиҳад худи кори мағзи сара ки бо воситаи ин аппарат мо метавонем бисёртар барои беморҳое ки вайҳоба ҳолатҳои судорогӣ бисёртар дида мешавад, барои ҳамаҳо истифода бурда мешавад. ҳамчунин таи 3 рӯз аст ки бо қарори роҳбарони маркази ташхисию табобати яъсуб ташхису таҳлилу қабули беморон ба таври ройгон бароҳ монда шуд. дар ин муддат 30 нафар беморони касалиҳои дил ва шараён ба таври ройгон аз машваратҳои табибон бархурдор гардиданд. дар маҷмӯъ давоми якчанд рӯзи аксияи ҷашнӣ зиёда аз 100 нафар аз ташхису маслиҳатҳои ройгон баҳравар шуданд. дар назар аст ки рӯзҳои оянда инчунин қабули ройгони беморони узвҳои дарунӣ, беморони узвҳои бавлия ва гӯшу гулии бинӣ ба роҳ монда шавад. маркази ташхисию табобати яъсуб моҳи ноябри соли ҷорӣ 8 сола гардид. маркази мазкур соли 2012 дар маҳаллаи 12 шаҳри Хуҷанд фаъолияташро оғоз намудааст. роҳбарияти маркази табобати яъсуб ният дорад солҳои наздик дар дигар минтақаҳо низ филиалҳои худро сохта ба истифода диҳад. дар маркази мазкур 10 нафар табибон баҳри табобати беморон кор ва фаъолият мебаранд. ин марказ дорои 3 ошона буда бо таҷҳизотҳои табобатӣ, ҳуҷраҳои физиотерапевтӣ, утоқҳои қабули беморон, утоқҳои хоб барои беморон, ҳамчунин утоқҳои ултрасадо, сабқи барқии дил муҷаҳҳаз шудааст. аз хизматрасонии тиббии яъсуб садҳо нафар бархурдор гардида саломатии худро барқарор намуданд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.